Салом ба ҳамаи шумо, дӯстони азиз. Ман барои шумо ширкати Шифофарморо пешниҳод менамоям. Ҳиҷомаи бепул дар шаҳри Москва барои ҳам занҳо ва ҳам мардҳо, гиёҳҳо барои санги гурда, меъда, дил ва инчунин кремҳо барои нест кардани морщина, нест кардани доғҳои рӯй, инчунин гиёҳҳо барои сафедшавии рӯй ва псориазм. Доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ва Россия ройгон аст. Меҳру вафо бар ман нигар, ай бевафо. Оқати офтобаки ман, шоми мо саҳар шуд. Дил зи ғамҳои ту дар мегира, аз алам дидаи тар мегира. Зара зара меҳру вафо бар ман нигар, ай бевафо, бишкастаи қалби маро. Салом ба ҳамаи шумо, дӯстон ва мухлисони сомонаи Фарҳноз Лайф. Ба сами тамоми бонувон ман як хушхабар мехоҳам бирасонам. Мехоҳам, ки апаи Мадинабонуро ба тамоми бонувоне, ки дар сомонаи ман ҳастанд, шинос намоям, зеро апаи Мадина дар ширкати Фаберлик директор шуда аллакай кору фаъолият дорад ва маоши беҳтаринро соҳиб аст, тӯҳфаҳои беҳтаринро мегирад ва командаи худро аллакай фаъол кардааст ва мехоҳад, ки духтаронро, ки зиёде аз духтарон хонашин ҳастанд, бекор ҳастанд, ба командаи худ даъват намояд ва мисли худ то директор шудан кӯмак кунаду ҳар моҳ барояшон маоши беҳтарин ва тӯҳфаи беҳтаринро соҳиб бигардонад. Ва чӣ гуфтанӣ ҳастам: он духтароне, ки дар хона нишастанд ва мехоҳанд кор кунанд, пас ба апаи Мадинабону нависед. Боварӣ дорам, ки ҳам маоши хуб мегиред ва ҳам тӯҳфаҳои беҳтарин ва ҳам сафар мекунед ба давлатҳои хориҷа. Албатта, барои бонувоне, ки мехоҳанд кор кунанд, он донишҷӯ духтароне, ки мехоҳанд кор кунанд, пул ба даст биёранд, ин шанси беҳтарин аст. Апаи Мадинабону кӯмак мекунад ба ҳамаи шумо. Ман медонам, ки зиёде аз бонувон мегӯянд, ки ширкати Фаберликро бовар накунед, ва ман кафолат медиҳам ба ҳамаи шумо, ки апаи Мадинабону барои ҳар як бонувон кӯмак мекунад, ки то ба директор шудан рафта бирасанд ва ҳар моҳ барояшон тӯҳфаҳо интизор аст. Пас занг бизанед, нависед, ҳам тӯҳфа ба даст биёред ва ҳам пули калонро соҳиб бигардед. Марҳамат. Салому пайғоми самимонаи мо нисори ҳар яки шумо буд, тамошобинон ва мухлисони сомонаи Фараҳноз Лайф. Меҳмони мо ҳаст Муниси Иброҳим. Чун даъваташ кардаем ба барномаи Гули Ноз, зиёде аз мухлисонаш дар комментарияҳои мо навистанд, ки Муниси Иброҳимро даъват кунед, зеро бо ана ҳамун ғаму андӯҳе, ки суруд мехонад, имрӯз бибинем, ки ҳамин қадар алам дорад дар соли 2022. Хуш омадем. Зинда бошед. Хуб, Мунисҷон, дар барномаи Гули Ноз баъд аз соли нав, ки соли 2022 даромад, аввалин меҳмони кошонаи мо ҳастед. Хуб, аввал мегуфтед, ки соли 2021 барои шумо чӣ гуна сол буд? Ассалому алайкум. Аввало тамоми мардуми тоҷика, тамоми мардуми Тоҷикистон ва берун аз он мардуми ғариба ба рӯзи ба омадомади соли нав табрик гуфта, ба онҳо тамоми хушиҳои зиндагиро орзу мекунам. Ана соли 2021, хай, шукри Худо, бад набуд, соз буд. Ана соли дар соли 2022 бо нақшҳо, иншоалло, бисёр аст. Мехоҳем, ки соли 2022 бо беҳтарин шавад. Бо ана ҳамун паланге, ки ҳаст, дар ҳаракат бошед, саломат бошад. Хуб, Мунисҷон, барномаи Гулнозро тамошо кардаед? Тамошо кардам яде барномаотона, хайр, рости гапо. Тамошо карда бошед агар, хулас, хабар доред, ки чӣ гуна шартҳо дорад, ё ки фаҳмонам? Фаҳмонем, бо хуб мешавад. Саломат бошед. Медонед, акай Мунис, барномаи Гули Ноз се шарт дорад. Шарти аввал: шумо як латифа мегӯянд, латифаи беҳтарин, ки мардум биханданд. Ман ки хандим, мардум хандагӣ ҳисоб. Хуб. Латифа медонед? Аҳмада, ту созӣ. Хуб, дуюм шарт: якчанд саволҳоро оиди фаъолияти шумо, умуман шахсии шумо, умуман дар бораи клипи сурудҳои шумо метаҳем. Ва сеюм шарт: як суруди пурраи худтона бо овози зинда баҳри мухлисон пешниҳод мекунед. Гап нестаю, ки ҳам ду шарт майло, ям якум шарт чота латифа. Хуб, иваз мекунем, агар ки хоҳем, иваз кунем. Ягон чӣ кор кардан мехоҳем? Акай Мунис, ба фикрам, ки шартҳои аввали барномаи моро тамошо карда будем, хабар дошта будем, ки сурудхонӣ буд. Хостум шуморо дар ин барнома тағйир битум, ки нашед. Хулас, оғоз мекунем аз шумо. Кадом суруде ки хонед, охираш кадом ҳарфе кишид, ман мехонам. Охираш, а? Агар бойтиян, медони, на? Чӣ мекунам? Агар бойтиян, ё рақс мекунад, ки латифа мегӯяд. Ман рақс кардан наметавонам, ман хеле ашид бас кардам рақс кардан. Хуб, рафтем. Хоб. Зара зара меру вафо бар ман нигар, ай бевафо бишкастаи қалби маро. О? Шеър бугӯ мешавад? Не, шеър байт бихон, суруд бихон. Не, ки ман суруд медонам, оқати. Офтобаки ман шоми мо саҳар шуд, кафтари сипе аз лона ба дар шуд. Де. Дил зи ғамҳои ту дар мегирад, аз алам дидаи тар мегирад. Дил зи ғамҳои ту дар мегирад, аз алам дидаи тар мегирад. Де? Дунболи касе бош, ки дунболи ту бошад, ин гуна агар нест, пас дунболи худат бош. Хайрият. Ше. Ше. Шеҳо. Шояд барои ту каме сахт аст бифаҳми ҳоли манро, бояд ба мисли ман каме девона бошӣ, бифаҳмӣ ҳоли манро. О. О? Омад омадат гардам, қаду қоматат гардам. Ме. Ме. Ман зи ғами ту беморам, ишқи туро дар дил дорам, ба ёди рӯят рӯзу шаб аз дидам хун меборад. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Ман нахостам, ки акай Мунис бойтиям, ба ҳамин хотир ман ҷамъбаст мекунам. Бигзор ғолиб бароям. Не, иҷа хеле просто дига шеър ки надонӣ, баъдам хел мешавад. Бигзор, қабул, муборак бошад. Хуб, мегузарем ба шарти дуюм. Саволҳоро пешниҳод мекунам. Саволҳо аз тарафи мухлисон ҳастанд. Хуб, акай Мунис, мегуфтед, ки аз кадом вақт ана ҳамин завқи сурудхонӣ дар дили шумо ҷо шуд? Рости гап, ман хурдсол будам, ман хурдсол будам, ака сурудхонӣ мекардаму, не ки ай хел солҳои 2003 ғунчаи умед буд. Ба фикрам, худ майда будӣ, калон будӣ. Ҳамун вақто буд, ҳамун вақто шавқ дар дили ман буд. Ҳамун солҳо мақсад ҳамун сурудхониро сар кардем, не ки соли 2007 баъд ҳамин суруди якумине ки бировардам, пешкаши мухлисон кардам, суруди Сарвиноз буд. Ошиқи рӯи ту шуд дил. Хуб, ан ҳамун аввалин боре ки шумо пешниҳод кардед сурудро, чӣ гуна мардум қабул карданд? Беҳтарин. Хуб, мегуфтад, ки ба кӣ бештар пайравӣ дорад, яъне ки се нафар сарояндае, ки шумо дар дил мухлиси он кас ҳастед, мегуфтед ва бештар ба кадомаш пайравӣ доред? Хайр, рости гап, ман бисёр хурдсол ки будам, сурудҳои ҳамин киро гӯш мекардам, Баҳодури Ғафурзода, Садриддин Наҷмиддинов. Ҳамин ду нафарро бисёр гӯш мекардам сурудошон. Яъне ки пайравиам доред ба онҳо? Хай, ака, пайравӣ мақсад чӣ хеле, мисол, овозҳои ака монанди бад нест, хай, мақсад хай Як гӯш мактабай, мекардам, на як мақсад, мактаб. як мактабай. Мактабе ки омадаги ай. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Эрону афғону тоҷико ҳамаш як шидаги. Хуб, зиндаву саломат бошад. Ба фикри худатон, суруде, ки шуморо байни мардум машҳур кард, кадом суруд буд? Суруди Сарвиноз. Аввалин суруда? Бале, аввалин суруд. Мехонед чор мисраашро? Ошиқи рӯи ту шуд дил, бастаи мои ту шуд дил, беш аз ин дуриҳо нашояд, соқии кӯи ту шуд дил. Ай Сарвиноз, диламро бурдӣ бо ишваву ноз, ай Сарвиноз, манам мафтуни он чашмои баноз. Ай Сарвиноз, диламро бурдӣ бо ишваву ноз, ай Сарвиноз, манам мафтуни он чашмои баноз. Саломат бошад. Акай Мунис, мегуфтед, ки ман бештари ана ҳамин сурудҳои шуморо, клипҳои шуморо гӯш мекунам, тамошо мекунам, бештари онҳо дар бораи ишқ, бевафоӣ, ҷудоӣ, умуман дар бораи ана ҳамин чизо аст. Ин идеяе ки аст ба ё ки ба худи шумо тааллуқ дорад? Не, ростӣ, ҳозир ҷавонони мо хай ҳама ошиқ ҳастанд. Ягон кас ошиқ нашуда нашудагӣ не, мақсад ҳаста, ҳама ошиқ ҳастанд. Ростӣ, барои ҷавонон, барои ошиқҳо мехонам ман бисёр сурудомо. Хуб, ана ҳамин клипҳое ки шумо мекунам, ман бештарашро тамошо мекунам, воқеан дар ана ҳамон чорчӯбае ки ҳаст, воқеан маънӣ дорад. Аз дигар агар клипҳои дигар сарояндаҳо гирем, идея кист? И суруда мо сурудо, бисёр сурудҳоро бо ҳамроҳи Комронҷон ба танзим медарорем. Ана баъд съёмка, мақсад сценарияву мақсад съёмкаву дигар чизҳоро бо ҳамроҳи Зафар, Зифо студио, агар бишносем, бо ҳамроҳи ҳам бародар ана сценария мекунем, мақсад съёмка мекунем. Хуб, мегуфтед ки то имрӯз ман агар ки шояд карда бошед консерт, лекин ман надидам. Чаро консерти пурраи худро ба мухлисон пешниҳод намекунед? Консерт соли 2010 буд, ба фикрам, дар Кохи Тоҷикистон, агар бидонем, ози ҳам пешина Кохи Тоҷикистон буд, дар тарафи 46, ҳамонҷа консерт мондагӣ будам соли 2010. Баъди ӯ дигар намондам. Баъд аз 11 сол намехоҳед ки як бор дигар? Насиб, худо хоста боша, нақшада ҳаст. На, ҳаст. Хуб, як саволи дигар, баъдан мегузарем ба шарти сеюм. Дуэт чанд маротиба бо киё хондаед? Дуэт се маротиба хондагӣ ҳастам. Якум дуэти ман бо ҳамроҳи Матлуба Раҳимова буд. «Ҷаҳонро садо нест», якум бор ҳамроҳи Матлуба Раҳимова буд. Дуюм дуэти ман бо ҳамроҳи Шаҳриёри Давлат буд, «Эй дӯст». Аз сеюм дуэтам бо ҳамроҳи Рӯзбеки Файзалӣ. Беҳтарин, як ҷаҳон ташаккури зиёд. Ба фикр ман ки мухлисон ҷавобҳои худро ба пуррагӣ гирифтанд. Мегузарем ба шарти сеюм. Хуб, як суруди беҳтаринро бо овози зинда ба мухлисон пешниҳод кунед. Зара зара меҳру вафо бар ман нигар, ай бевафо, бишкастаи қалби маро. Зара зара меҳру вафо бар ман нигар, ай бевафо, бишкастаи қалби маро. Ашк резам, зи ғама дар гурезам, ту аммо бишкастаи қалби маро. Ту пушаймон мешавӣ рӯзе, бидон ки чаро бишкастаи қалби маро, бишкастаи қалби маро. Хато кардам, ба ту дил додам, ай гул, барои ошиқӣ уфтодам, ай гул. Хато кардам, ба ту дил додам, ай гул, барои ошиқӣ уфтодам, ай гул. Агарчи хок пошидӣ бар рӯям, ду дида сӯи ту бикшодам, ай гул. Агарчи хок пошидӣ бар рӯям, ду Сӯи ту бикшодам, ай гул. Зарра зарра меҳру вафо бурди зи дил, ай бевафо, бишкастаи қалби маро. Дарди маро медонад танҳо Худо. Илоҳо, бигарди хораи бевафо, бигарди хораи бевафо. Зинда бошед. Як ҷаҳон ташаккури зиёд. Бовар кунед, акай Мунис, мухлистон будам, лекин зиёдтар шидам. Овози форам. Бори дигар хуш омадед. Чӣ гуна буд барномаи Гулиноз? Барноматон беҳтарин. Саломат бошанд. Маҷбуриям, агар ки бигем, Не, не, беҳтар. Беҳтарин, беҳтарин. Хуб, саломат бошанд. Зинда бошед. Мухлисони сомонаи Фараҳноз Лайф, ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи Гули Ноз. То барномаҳои дигар, Худованд ёратон бод. Хайр, азизон.